Салом алейкум бародаро. Мо ҳам як бародара хабаргирӣ омем. Кай Даврон 1.5 сол шудаи маиб ай миём поёнкорона мекунад. Хай агар имкониятш боша барои ҳам бародар як дастгирӣ кунем, бо беҳтарин мешавад. ин хелеш пешмондай худаш шаид сухан мекунад. Салому алейкум бародарони ислам. Салом ба он касоне ки маро тамошо мекунанд ва мебинанд. Ман Даврон аз ноҳияи Фархор аз ҷомаи деҳоти Гулшан. муддати 1.5 сол шудае ки қалби ҳам беморӣ гирифтор шудагим. хоб ҳам бародарон омадан ба дастгирии шумо ниёз дорем. мо хай картаи Сбербанкша қати картаи эсхата мемонем дар инҷа. ай шумо хоҳиш мекунем бародаро, мақсад не ҷои фанча, не ҷои фребша. ба қадри имкон, ба қадри метонистагитон ба ҳамин бародар ёрдам кунем, бо беҳтарин мешавад. мақсад и бародар ани ай зуромачай хай ай шумо дасти кӯмак пурсисай, ёрӣ талаб кисай. я ёрдам кунем ба ҳамин бародар, бо беҳтарин мешавад. мисол тон я бинен хулоса барорем бародаро. мақсад бародар 1.5 сол аст дар рӯи ҷога. чандин блогерҳо оман, мақсад мегӯяд камера кардан, фур додан. дастгирӣ кам шид ба ҳамин бародар. ин бародар аташа акай ширин. мақсад ҳамин ёрдам диҳандаи ҳамин бародар аташа дастгириш мекунад, меварду роҳуҷ мекунад, мақсад берун мебараш. ҳамаи чизиш падарша. ай шумо хоҳиш мекунем ки бародаро ҳамин Давронҷона як дастгирӣ кунем, бо беҳтарин мешавад. Давронҷон иншаллоҳ ки хай мо ани кӯшиш мекунем ки дастгир кунем, дастгирии ту шин як ёрдам барои ту мерасонем. ба қадри имкон ай дустмони номагира барои худат мекунем бародар. мо иншаллоҳ дар таъми камера кардимон номероша, номерои карташа мегузорем бародаро. ай шумо хоҳиш як ёрдам барои ҳамин бародарам кунед, як дастгирӣ, бо беҳтарин мешавад. саломат бошед.